абулқосим фирдавсии тусӣ. абулқосим фирдавсӣ яке аз бузургтарин шоирони таърихи башарият ва намояндаи барҷастаи миллати тоҷик ба шумор меравад. ӯ тамоми умри худро ба ҳифз ва эҳёи хотираи таърихӣ, забон ва ҳуввияти фарҳангии мардумони ориёӣ бахшидааст. фирдавсӣ аз ҷумлаи он нобиғагонест, ки шеърро ба силоҳи муқовимати фарҳангӣ табдил дод. фирдавсӣ беш аз 30 сол заҳмат кашид, то асари бузурги худ шоҳномаро эҷод намояд. ин асар на танҳо як достони адабӣ, балки энциклопедияи таърихӣ ва фарҳангӣ мебошад, ки таърихи асотирӣ, қаҳрамонӣ ва воқеии мардумони ориёиро аз оғози офариниш то суқути давлати Сосониён дар бар мегирад. дар шоҳнома қаҳрамононе чун Рустам, Сиёвуш, Суҳроб ва Кайковус рамзи далерӣ, адолат ва вафо ба ватан шудаанд. аҳамияти шоҳнома дар он аст, ки фирдавсӣ дар давраи бисёр ҳассос ва душвори таърихӣ тавонист забони тоҷикӣ форсиро аз фаромӯшравӣ ҳифз кунад. ӯ ба забони зиндаи мардум такя карда асаре офарид, ки пояи устувори адабиёти классикии тоҷикӣ форсӣ гардид. бо ҳамин сабаб шоҳнома имрӯз ҳамчун рамзи худшиносии миллӣ, истиқлоли фикрӣ ва муқовимати фарҳангӣ шинохта мешавад. шоҳнома на танҳо асари адабӣ, балки санади ҳастии фарҳангии як миллат мебошад, ки паёми он то имрӯз зинда аст. аз нигоҳи замонавӣ шоҳнома танҳо қиссаи гузашта нест, балки китоби ҳуввият, арзиш ва масъулияти миллӣ мебошад. он мардумро ба ҳифзи забон, фарҳанг ва таърих даъват мекунад. дар ҷаҳони муосир, ки бисёр фарҳангҳо зери фишори яксоншавӣ қарор доранд, паёми фирдавсӣ боз ҳам аҳамияти бештар пайдо мекунад. фирдавсӣ бо шоҳнома исбот намуд, ки адабиёт метавонад таърихро зинда нигоҳ дорад ва миллатро муттаҳид созад. ӯ на танҳо шоир, балки муаррихи рӯҳ ва ҳофизи хотираи миллӣ мебошад. осори ӯ то имрӯз хонда мешавад, таҳқиқ мегардад ва илҳомбахши наслҳои нав мебошад. фирдавсӣ ифтихори миллати тоҷик ва яке аз сутунҳои адабиёти ҷаҳонӣ аст.